ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали агентства. дӯстон, имрӯз 27 апрели соли 2026 як навори бениҳоят ҷолиб кардем баъди шумо. навори зинда мешавад. дӯстон, хоҳишманд ҳастам аз аввал то охир пайгирӣ кунед. навор ба нафъи шумо аст. яъне агар ки бошад хона, мошин, замин ё ин квартира, молу маҳсулот чӣ намуд техникае бошад набошад, бардоро метавонед ки шумо дар рақамҳои рӯйнавр буда ба ман муроҷиат кунед. насиб бошад дар норҳои баъд аз наздик рафта видеонавори зинда мекунем, баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. мегзарем ба эълони аввалмон. дӯстон, бинед. Дандари падес надом ина падесай сахайко намои навор шудкаш ав хонаю кансалирам хона. ана дӯстон, ворид шидем ба даруни квартира. адресҳоро мегумтон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, дар ноҳияи фирдавсӣ аст. дӯстон, дар колхози Россия. ин дом бошад доми 5 ошонаага аст. квартира ҳам дар ошонаи панҷум қарор дорад. дар ошонаи панҷум дору як ҳуҷра 43 метри квадратӣ, нарх бошад 410 000 сомонӣ. акнун ҳолати хитом бибинед. наздик ба куҷо аст бардорҷоно? наздик ба корвон, ба бозори корвон, ба саховат наздик аст. ноз ба мости 46, ба беморхонаи сиёма, низ беморхонаи истиқлол. хулосаи гап, нуқтаҳои хизматрасонӣ дар наздикиаш аст. иҷа бошад хонаи залаи. дӯстон, бибинед, хона бароҳат, замонавӣ, дар ҷои бениҳоят хуб қарор дорад. таъмири хуб, ҳуҷраи бениҳоят равшан, яъне ки таби шумо болида мешавад. ҳай братишка, ҳай бозӣ дора, ҳай хирсандишаки хонамона савдо кардистем гуфта. ҳаммому ҳоҷатхона дӯстон якҷоя аст. ҳаммому ҳоҷатхона якҷоя. ошхонааш бошад қулай васеъ. ремонти хона замонавӣ, бениҳоят хуб. кондитсионер низ зайга. дом бошад доми 5 ошонаага аст. наздик ба роҳи калон, ба бозору мактабу боғча. хулосаи гап ки дӯстон, шароитҳои хона бениҳоят хуб. метавонед ки шумо як маротибаи дигар аз наздик рафта бинед. рақамҳои соҳибхонаро мегумтон. 918 33 32 83 дар ин ватсап дорад ва 871 03 33 00 дар ин дастӣ аст. ина марҳамат бардорҷоно, агар ки мавқӯтон бошад, як маротибаи дигар рафта аз наздик бо чашми сар бибинед. плюс и боз чӣ дорад дӯстон? иҷада вайфай ҳам ҳастай, кабелни вайфай. хулоса дар масъалаи интернет ҳам мушкилӣ намекашед. оби хунак, оби гарм, об ва барқ хидаш иҷада хомӯш намешавад. рости дӯстон, хеле ҳолата хесасанира ба ҷои хуб, яъне ки манзили макони ободаи хел нархта ҳозир бениҳоят камёб аст. бардорҷоно, фурсата аз даст надиҳед. тирезаҳои калон дора ки шумо вақте ки таом меравғанӣ мепазен, ҳамин як кушоданда бӯи равған меравад. ана иҷаш бошад дар охир дӯстон, иҷа ҳаммому ҳоҷатхона. ҳаммому ҳоҷатхона як аст. ина фаромӯш накунед дӯстон. ҳаммому ҳоҷатхона як, яъне ки санузел. дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ дӯстон, ягон хел мушкил намешавад. дилтон дур наравад. акамон бениҳоят инсони хубае. як бор хатиш бишнед сари як пиёла чой, боз ҳамин нархе ки 410 та гузоштаге, боз ҳатман муомила дорад. охир ҳатман боз муомила дорад. мегзарем ба эълони дуюммон. бинед, квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, дар ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода. дӯстон, дар кӯчаи Коргар. ана мехоҳад квартираи зебо бо нархи 462 000 сомонӣ, ки дорои 2 ҳуҷра ва 45 метри квадратӣ аст. рақамҳои 425 43 851 телефони дастии бародармон. марҳамат, метавонед шумо занг занед ё ин ки +7 968 044 74 43. дар ин ҳам ватсап ва ҳам дастии росӣ дорад. ина марҳамат бардоро. ин нархе ки гузоштаги дӯстон, боз муомила дорад. боз муомила. 3 ошона об свет доимӣ, яъне ки дар ҳамин 3 ошонада бардорҷоно. ина фаромӯш накунед. дома мега рости 3 моҳ пеш супоридаанд.
ҳамин 20 рӯз пеш яъне ки устуҳо ана ҳамин квартира бардорад бо тамоми қонуну қоидааш, яъне ин дом бошад 3 моҳ пеш супурдагӣ ва устуҳо 20 рӯз шуд ки тайёр кардан, омода кардан барои бинандагон пешниҳод хулоса 462 000 сомонӣ. Ина марҳамат касе харидор бошад. Хона бо газоблок, яъне ки ҳамин дом бардорад бо газоблок сохтагӣ. Наздикишта мактаб, масҷид ҳаст дӯстон, беморхона, аптека ҳамаш ҳаст. Ҳуҷҷатҳо шартномавие. Ина фаромӯш накунед. Мегзарем дӯстон ба эълони сеюмон. Эълони сеюмон чие бардор азиз? Квартираи фурӯшӣ дар поёни корвон. Дар поёни корвон, дар пеши пости гаӣ, лаби раҳи мошинда. Дар лаби раҳи мошингузар, яъне дом бошад 5 ошонагаҳ. Хона дар сеюм ошона қарор дорад. Ду дар хона 38 метри квадратӣ. Доми 5 ошонагаҳ сеюм этажда. 360 000 сомонӣ бардоро. Ина марҳамат занг бизанед, успед кунед. Касе ки мақсад квартира хар боша агар. Бо тамоми чизи чорааш, дамида чизе ки мебинед дӯстон, бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. Рақамҳои 970 24 72 телефони дастӣ ва 918 27 94 78 даим бошад телефони дастӣ ва ҳам WhatsApp. Хулоса ҳар даш кор мекунад бардорҷуно. Мактаб, мағоза ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ бардору наздикаш. Дар наздики ҳамин квартира ҳаст. Намаравад касе ки харидор бошад як маротиба агар аз наздик рафта бинед. Таби дилтон бошад агар бардору метавонед ки харидорӣ кунед. Маъқул нашид рара метатон миёед. Хулоса мегзарем ба эълони чорумон. Боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Сино. Дар Чортуд агар шина бишун ами каничкои маршруткои 27 маршруткои 7 бардору. Як комната дар ошонаи шашм этажда. Дома бинед 6 этажа. 29 метри квадратӣ. Як комната. Ин авастройка бо таъмир кардагӣ аллакай тайёр, шумо фақат медарони зиндагӣ мекунед, халос. 350 000 сомонӣ нарх. Техпаспорт мега ҳастай. Техпаспорт дорад. Лифт дар ин дом вуҷуд тамоман надорад. Ина фаромӯш накунед бардоро. Дар ин дом лифт вуҷуд надорад. хуб 350 000 сомонӣ нарх. Тамос гиред тариқи WhatsApp. рақамҳои охириш 92 28 918 52. мегзарем ба эълони панҷумон. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ бардору дар Повороти Ленинград доро як ҳуҷра дар ошонаи панҷум. Дар ошонаи панҷум, яъне ки 5 этажда. 38 метри квадратӣ аст. Ин авастройкар таъмири нав дорад. ҳаммом ҳоҷатхонаи ин дӯстон ҷудо. ҳаммом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, кухнию дигар хулоса. Нарх 363 000 сомонӣ. рақамҳои 987 53 53 64. ҳатман дӯстон тамос гиред тариқи WhatsApp ва ҳам дастӣ ака. бардоро агар аму жалка набоша лайкҳои бесимон бизанед. навори хуб дар пеш аст. хоҳишманд ҳастам. ба ҳазур тамошо кунед видеоро. хуб мегзарем ба эълони шашумон. салому дуруд дӯстон, бинандагон ва подписчикони муҳтарам. чхел ки аз хирди ноҳияи Восе навор карда омадем. хонаи истиқомате ки имрӯза мо барои шумо пешниҳод мекунем ан ҳамин хона аст дар ноҳияи Восе, деҳаи Илич. дӯстони азиз, дар ин ҷо 5 дархонаву ҳамом ҳоҷатхонаву дигар наворро хоҳишмандам аз аввал то охир тамошо кунем. нархша мегӯмтон хулоса. ҳавлича нигоҳ кунем бардорҷоно. ҳавли стяжка кардагӣ. бе ягон мамнуият мушкил нест хулоса. обам ҳаст, бархам ҳаст. гирду атроф ҳама маҳкам. масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ ҳамаш 100% қоидавӣ кардагӣ. мегзарем ба қисмати дарунии хона. ҳамаи ҳуҷраро маш мода нишон метавонам. фақат лайкора бизанем бардорҷоно. як донаи обунашидан аз шумо аст, халос. наворӣ мешавем ба даруни хона. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. хонаи аввал, хонаи мешитанӣ. хонае ки хулоса ан ҳамин хона аст бардор. барқ ҳастаи хулоса дилтон дар наравад. ҳамин боша коридор аст дӯстон.
خریدار برخی جرم برخی جمع هست و دویم حجره میگذاریم بردار جونو. نه حجره دیگری دو مهمان خانه خلاصه حجره دیم ریمون سستانی ایدئالی بردارو یگان مشکلی نیست خلاصه. حجره دیگر 9 دهه ایلیچ تاکسی که مشماده بردار عزیز نشانتون دادم از همجا میشتن میاره شما را گم برخواست. بگذاریم با قسمت دیگری خانه قسمت سیم این باز خانه دیگر خانه سیم دوستان. برق دارد. این خانه چهارم مردو چیزی چرا گذاشته که اینی حال خلاصه همین. با شما گفتم اونم که این خانه با چیزی چراش فروخته نمیشود یعنی میگه من چیزا میگیرم خلاصه. قسمت دیگری خانه را من شنطه میتونم بردارم ببینید حالش به من خوشید راستی. باز یک автомобیل دیگر دارد معمولا کنید شاید که باز автомобیلش هم یک جای فروشه برای شما را. این خانه آخران خانه پنجم همین خانه است. ریمونت خانه بعد نیست بردارم. راستی ما در حالیش هم خودشید حجروش هم خوب انا باز اینجا انگور هم هست استیاشه کرده ای خونه حالی همه این قسمت ده چی باشد در اینجا راستی اینجا کخنی هست کخنی دارد بینید برمونو این قسمت کخنی اما در اینجا باشد اینجا حمام در اینجا هیزم خانه چکدان خانه کسی که مثال نرمن است نانای او چگی میپذیم. اینجا با خیلی قسمتی دیگر چیز چرا اختانه میگذاریم نه همه خیلی این آبی می نوشتنی بردارو این تازه های اینجا خیلی حاجت خانه است تا آخیره بردارو اگرات تا آخیر است اینجا قسمتی اگراتش در آخری برنامه بردارم اشماده میگم نرخی خانه را 300,000 سومانی باز معامله از نامی کانالی ما حتما معامله خوب هم داره بردارم نفراموش نکن. با کسی که میسو رکلام در کار باشه اگر میتونید که دمه رقم های رو نارمده به من مراجعت کن
мисли ҳамин бародармо омада хонаи шуморо насиб бошад аз наздик видеонавори зинда карда барои бинандагон пешниҳод мекунем. Хайр аз ин тиктоки, инстаграм, дигари каналҳо ҳам низ ҳастанд бародаро. ба шумо ташаккур ки ту ҳамин дам бо ман будед. наворро тамошо карден, лайк монден. Рости ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.